ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубен? Тинҷен? Ирӯз 12 сентябри соли 2023 мисарвақта далер ҳастам дар хизмати шумо. Якчанд дона мошино ҳастанд, баҳри шумо пешниҳод кардем. Як 20 та ҳастанд хулоса бачаҳо. Тамошо кунед мошиное ки хос дилтонае дар ҳамун соҳибор занди рафта харидои бача азиз. ВАЗ Нива, ВАЗ Приора, Опело ҳастанд маркаҳош, Toyota, BMW, Audeo, Leganzer, Nexi, Matiz, Tico, хоб Nissan ҳастанд ва дигар мошинои хулоса баҳри шумо мондагем. Тамошо кунед беҳтарин мошиноай. Дар ҳамин навор лайк монем бачаҳои азиз, чанд қариб метавонед комментариҳо хуб нависен. Дар канал подписатсия кунед, вақте ки мо навор кардем шумо хабардор мешавед бачаҳои азиз. خانه و زمین کوارتیر تکنیک اپاراتو باشه برای فروش و реклама رویش کنین. در این واتساپ ان شاء الله رکلامش میکنیم شما فروخته میتیم. در کامنتار نویسین با شما از کدوم مارک ماشین زیادتر لازمه برای شما، ما همون رو در نوارای بعدنا بهر شما پیشنهاد میکنیم، گفته میایم حرکت میکنیم. فقط دستگیری کنین، لایکاتون نمونین، اعلان اثر میکنین، تماشا کنین برادر. یکم اعلان امروزه بچه‌ها عزیز از تراکتورهای فروشی سر میشوه. ҳами бародармон дар хуҷандай трактора паззакас пешниҳод мекунад барои шумо. мисол мо да се маркаша пешниҳод кардан 270,000, 280,000, 290,000 ҳастай. боз ҳам хелай касе ки бо заказ кунад лабои намуди трактора пешниҳод мекунад. бародари азиз, касое ки ай тикток тамошо кесем ора ҳами якада занг занен, беҳтарин тракторо дорам. паззакасай хоб байни 10 рӯза мераса 50% пешпардохт мекунен. خلاصه صاحبی تراکتور میشه عزیز. تراکتورهای نو با صفاтай کسانی که میخره در هم رقمای 927 84 54 54 زنگ زنین. از نام کانال ما ان شاء الله شما دا سکیتکا کا پیشنهاد میکنم. بهترین کمپانی بچه عزیز. دیم اعلان ایروزا اوپل استرا اف سالش 1996 بهترین ماشینای. خب همه طرفه قانون قاعده کردن. همین ایروزا نوار بهترین ماشینا قدگان برای شما بچه عزیز. در دوشنبه با نرخ 38000 سومانی، سوشورش بنزین گاز، در کوزوف хетчбек، موتورش 1.6 لیتر، камрасход، коробка передач باشه مکانیکا. خب краска родной، درون ماشین تازه خشروی کشود. همه طرفه قانون قاعده کردن. برادرایی که ماشین خرستن همون زنگ میگه فورا فروخته میشود با نرخ 38000 سومانی. خب همه طرفه балоно 100% ягон ҷош дуд намекунад, варидкагӣ, пусидагӣ, задагӣ надорад. документош ҳастай. хоб хулоса ҳамаи шароитҳои мошина ҷавоб метем. фақат харидори аниқ бошад, занг зана мега бо муомила ҳам мекунем. эълони сеюм бародар азиз, боз як дона Opel Vectra ақ қабул кардем. солаш 1995 дар душанбе бо нархи 24000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамаш 4411. касе ки мехара ин ҳамин рақамаш падарка баҳри ҳамон бачае ки харидан мошина. 24000 сомонӣ дар душанбе. сӯриш бензин газ, кузов седан, моториш 1.8 литр, коробка механика. Opel Vectra фурӯшӣ мошин сӯзай мегарда. фақат савдо дар пеши мошинай алиш мешавад. вариантҳое ки хоҳиши алишкунӣ дорен хитом пешниҳод янам акада. мисол агар мошини қимат дошта бошен, агар шумо да ягон сум мета мошинтона мегирад. агар мошиндо арзонтар боша ягон сум метавонем акада. хулоса ягар қати муомила кунен мошинтона бифурӯшен ва бихарем бача азиз. моро дастгирӣ кунен, лайкотон намонен, беҳтарин кор мешавад. дарш тамошо кунен. эълони чорум бародар азиз, чизили фурӯшӣ. оиди чизилоқа маълумот надорем мо. касоне ки хоб деҳқонӣ мекунен, дар ҳамун замино кор мекунен, ҳамин хел чизил понли расистка меган бо нархи 30000 сомонӣ дар ноҳияи Муминобод. дар ҳамун ватсапош занг занен 985 44 44 23 ватсап дора. маълумоти муфассала гуфтан тавассути телефон метем. хоб хока майда мекунад, замина мулоим мекунад, ҳама тарафа мега расистка марамат кунед, занг занен хитон. мошини фурӯши панҷум Opel Meriva қабул кардем. солаш 2007 сол бачаи азиз. дар Хуросон бо нархи 54000 сомонӣ.
ҳолатша дар экран дидесем бардор азиз. чӣ хел состояние, чӣ хел краска дора, баллонош чӣ хелай, ай ҳамаи тараф хулоса сурат гирифта равон кардаган. тамошобино хушрӯ бибина. Даруншам уқа вазъиятиш бад нестай. кузов минивен, сӯзишвориш бензини холӣ, мотор 1.4 литр, пробегаш 12000, бахшиш 123000 километр. кузов хоб минивен, коробка передачи механика, вагонай Opel Meriva вагон хулоса. Мошин нав омадагӣ дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мега 1.4 объем моторш. касе мехара бо муомила мекунем. харидори аниқ боша мега занг занад. касоне ки намехаре нороҳатшон накунем бачора. мошини фурӯшии навбатӣ бардор азиз. Opel Zafira чӣ хеле ки дар аму комментария хостен шумо бардор азиз, мондем барои шумо. солаш 2008 сол дар Хуҷанд бо нархи 80000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин газ, кузов минивен. объем моториш 1.8 литр, коробка механика. мошин моҳи майда мега омадагиай. рангаш ҳамин хел рангай техас мотор то 15.05.2024 ҳастай. газ евро 4, кондисионериш ях, чехолош ҳамаш айхчай, кузов 100%, ҳама тарафай хулоса. Toyotаи фурӯшӣ қабул кардем бардор азиз. Toyota Verso солаш 2007 сол дар кӯлоб бо нархи 95000 сомонӣ фурӯхта мешавад. фақат харидорои қизиқ зангзана мега муомила мекунем. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов универсални, мотор 1.8 литр, пробегаш 123000, коробка механика. ҳолати мошин беҳад хубай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. касе ки харидорай дар ҳама экран дидесем бачаҳо азиз, чӣ қадар стилнёш бисёрай, 10 одамай, 12 одамай, хулоса ҳамин қадарай. мошин кушоди хушрӯай, чихулош нави хушрӯакай. танировкаш 10 моҳа ҳастай. касе мехара гуфтам мардаки чахчах ҳам дора, гуфтам мода ҳамин хел нависагиам бардор азиз. ҳолати моторош ина, ҳолати дрынжам диден, ҳама тарафа қонун қоидай. касе мехара занг зада боз худтон муомила кунен. аз номи каналои мо иншоалло скидкатон мекунам. мошини фурӯшии навбатӣ бардор азиз. Daewoo Nexi солаш 1995 сол, ҳамин состояние, дар душанбе бо нархи 13000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин газ, кузов седан. бардор азиз, ҳамин мошино шумо да писанд боша, агар ҳам мошино маъқул то моша, дар ҳамон комментар нависен ки бародар наворои шумо хубай, мода маъқулай, лайкотуна монен. шумо ки нахарен акои азиз, ҳамон нафаре ки мара гӯш кардесен, шумое ки намехарен, ҳастай нафаре ки мошинхар ҳастан бардор азиз, лайкотуна монен, навора паҳн кунем акода чи ҳамин видеоём бираса. беҳтарин кор мешавад. ҳам бардорае ки мошинфурӯш ҳастанд, мода хоҳиш мекунанд ки илтимос ҳамин мошин бояд срочно фурӯхта шавад. дастгиришон кунем бачаҳора, беҳтарин кор мешавад. ҳамхел краска бачаҳо азиз. мошин дар ҳолати беҳтаринай. хоб мотор созай, коробка созай, ҳама тарафай, баллоношам вазъиятиш безеб нестай. касе мехара муомила дорад. Daewoo Nexi боз як дона бардор азиз. солаш 1995, дар душанбе бо нархи 10500 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ, кузов седан, мотор 1.6 литр, коробка механика. мошин хубай, мотор, коробка ходовой 100%, 4 баллони 70%, аккумулятор нав, ҳуҷҷатош бучидагиҳои срочно фурӯшия бачаҳо. рақамош барои тамос 909 52 0007 барои маълумоти муфассал худатон занг зада бипурсем бардор азиз. аз моя реклама баҳри шумо буд. мондем 10500 сомонӣ дар душанбе. нигоҳ кунед, краскаш қа хушрӯи фасонай, ака дили ҷигарша мо уқа маълумот надорем бачаҳо азиз, худтон занг зада мепурсем. мотор 1.6, коробка механика, сӯзишвориш бензин газ, кузов седан. боз як дона мошинига қабул кардем. Daewoo Leganze. комментарро пештар хонда будем. я бародар Leganze монд гуфтан, навистан, хулоса ки ҳаракат кардем, кофтем, бариш мондем. солаш 1997, дар Хуҷанд бо нархи 19500 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ, кузов седан. краскаша десен чӣ хелай,
мотор 1.8 литр, коробка механика. ходовой, мотор, салон ҳама ҷош зурай гуфта мода қайд кардан. Техосмотрш то соли 2024 ҳастай. кузов радной худшай даруни мошин кушодай тозай зелёш вазият шуха безебам нестай. мошин фақат барои харидори конкретняй. хоб рақамаш шамоне барои тамос гирифтан. маълумоти муфассала метавонед оиди ами мошин аз соҳибаш пурсад бигирем. мегзарем ба мошини навбатӣ. ваз 2107 солиш 2010 сол. 45000 сомонӣ. мошина беҳад бисёр расход кардан ҳама тарафа. солиш 2010 сол дар исфара. зичош бензини холӣ. кузов седан, мотор 1.6 литр, 4000 км пробег нишондагиай. коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. харидори конкретда бо муомила ҳам мешавад. 45000 сомонӣ. ҳамчунин худтон фикр кунед бо бинависен дар ҳамон комментария ки мошин беҳад қиматай. оиди мошин боз занг зада худтон пурсед. ваз 2107 2010 сол 45000 сомонӣ. мошини фурӯшии навбатӣ. Nissan Maxima солиш 2003 дар душанбе бо нархи 40000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошин тоза хушрӯ, краска радной. хоб мотор, коробка ходовой дар ҳолати корӣ. объёмаш 3. кузов седан, зичӯриш бензин газ. коробка механика. мошин созай мегардад. хулоса дар шаҳр бисёр гаштагай. алиш бо ягон мошинаи автоматика боша мега алиш мекунем. ин ҳами вариант бародар азиз. худтон бо пешниҳод кунед варианти алиша. рақамаша занг занед, худтон маълумоташа бигиред. дар душанбе 40000 сомонӣ. солиш 2003 Nissan Maxima, зичӯриш бензин газ. хонаву замини квартира техникаҳо боша барои фурӯши реклама. WhatsApp мо дар онш кунед, иншоалло рекламаш мекунем, шумо дар фурӯхта метавонед бачаҳо. Audi A6 солиш 2015 сол 223000 сомонӣ дар душанбе фурӯхта мешавад. зичӯриш бензини холӣ, краска сафед. мотор 3.5 литр, коробка автоматика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. хоб ҳама тарафа тамоми намуди пробег карда тайёраи мошин. бардоро хоҳиш кардан ки беҳуда занг назанед. мошина ай Дубай хидм овардагим. тамода маълумот дода. мошин просто тенҷи падай. барои ҳай кардани хидм ай Дубай овардам. срочно маблағ лозимай барои мефурӯшем. хоб маълумоти муфассал рақамомда занг занед гуфтам. 500-2030. ҳай бародар азиз, касоне ки хоҳиши харидори Audi A6 ҳастен, худтон занг зада бипурсем бо. караван Opel Astra F солиш 1997 дар душанбе бо нархи 37000 сомонӣ фурӯхта мешавад. зичӯриш бензин газ. кузов универсални, мотор 1.6, 123000 км пробег нишон даган. коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. рамаш кафидагӣ нест. хулоса чашкош варид надора. ходовой созай, документош 1 сола ҳастай. дарони мошин тоза, ҳама тарафа мошин пачкай, зенёшам навай. кушоди хушрӯ, кузовшам беҳад сол кушодай. барои савдо карданам беҳад удобне гуфта қайд кардан мошина. коробка механика, мотор 1.6. кузов навқи ҳолат бародар азиз. худтон дарамо рӯи экрани телефони компютератон дестен. краскашам вазиятш безеб нестай. тоза хушрӯ мошинша. як нафаре боша фақат мошина бигира ҳай карда бугарда мега. худтон бо вариантотона пешниҳод кунед бародар азиз. оиди мошин маромат кунед, занг зада пурсем бо. мошини фурӯшии навбатӣ. ваз 2112 солиш 2010 сол дар душанбе
15000 сомонӣ нархаш. Сӯзишвориш бензин газ. Кузов седан, мотор 1.6, коробка механика. Мошин кам гаштагиай, наха дуай, аккумулятор нав, балонош нав, мотор нав кардагиай. То декабра ҳуҷҷат дора. Срочноай фурӯшӣ. Касе мехарад дар ҳамон рақамҳои рӯи экранда хитон занг за, охириш даҳай маълумоташа бигирен. Мошинхарои конкретни акада занг занен. Касе ки намехарад нороҳатшон накунед. Мошинфурӯшора дар ҳамин состояние фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ. дӯстон азиз, касоне ки дар ҳамин канали мо меҳмон ҳастен, лайкотона монен, ба канал подписатсия кунен, моро дастгирӣ кунен, чунки дастгирии шумо пештравии кори мо. Бари шумо лобои хеле мошинаро пешрав мекунем. бардор азиз, чӣ хеле ки шумо хостен, мо мондем аз рӯи комментария. Вазни ва солиш 10000 сол дар Ховалин қарор дорад. 36000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензин газ, кузов хэтчбек, мокрый асфальт, светш. ҳамин состояние мошин хубай, ҳама тарафа қонун қоидаай, мотор 1.7 литр, коробка механика. ҳолати мошин хуб, 4 баллони нав, мотор 100%, ходовой 100%, дастрочна сумдан кора мефурӯшемаш. хоб бардора хитон бо занг зада оиди мошин маълумотша бигирен. 36000 сомонӣ мега дар Ховалин гай мошин. Вазнива. мегзарем бо мошини фурӯшии навбатӣ. Хундай қабул кардем, солаш 2007 сол. бардор азиз, дар душанбе бо нархи 57000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, ҳамин хел краскай. бардор азиз, коробка механика, мотор 1.4. хоб, мошин тамоми пробегҳоро тайёрай, ҳама тарафа қонун қоидаай. касе ки мехарад пушаймон намешавад. барои харидорини конкретни боз ягон сум муомила ҳам дора. инҷа ҳам хеле мода маълумот додан. кузов хэтчбек, сӯзишвориш бензини холӣ. ҳай бо хитон дӯстон азиз, оиди мошин занг зада маълумоташонро бигирен. касоне ки аз канали мо мошин мехарен, дар ҳамон комментариро нависен. касоне ки мефурӯшен, ҳатман я раҳмат мегӯем. иншоалло ҳаматон розием. бардор азиз, ҳамин состояние бо нархи 57000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошини фурӯшии навбатӣ. бардор азиз, Daewoo Matiz солиш 1999 дар ҳисори бостонӣ 18500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин газ, кузов хэтчбек, ҳамхел краска, мотор 08. даруни мошин тозаи хушрӯ, ҳама тарафа қонун қоида, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. касе харидора мега омада аз пеш бина. мисол гап мезанем, савдо дар назди мошин. харидораи конкретна бо муомила ҳам доштед. дӯстон азиз, рақамҳои 907 74 24 14 оиди маълумоти муфассал гирифтан мондем. хоб, солиш 1999 Daewoo Matiz. касе мехара, аз номи каналаи мо гап занен. далер офисиал, Сауdo TV, Авто TV гап занен. иншоалло бо ягон сум скидкатон мекунад шумода. сӯзишвориш бензин газ. мошини фурӯшии навбатӣ. якчанд бор гуфтем ки аз рӯи комментария мошин пешниҳод мекунем. я ака се борай дар ҳамон комментария нависеса, ака тико ба навор гирен. ина солиш 1999 қабул кардем. дар Регар, дар Турсунзода бо нархи 22000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ. хай краскаша десен чӣ хелай. ҳолати мошина мода қайд кардан хубай. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хэтчбек, ранги сафед. даруни мошина хитон дар сурататон дидестен чӣ хел состояние. кузов хэтчбек, мотораш 08, 153000 километр пробег шай. коробка механика, ягон расход надорад, 4 баллони пачка, мотор, коробка вагон, ходовой нав, аккумулятор нав. айчо снят кардагӣ мега. касе мехара муомила дора. марҳамат кунед, хитон бо оиди мошин маълумотша бигирен занда. хоб, Toyota Camry. дӯстон азиз, қабул кардем, солиш 2007 сол. ҳамин мошин беҳад чотка ғалтид 115000 сомонӣ дар душанбе. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, мотор 2.4 литр, коробка автоматика. мошин вагон, понни японка.
рангаш ягон грамм задагӣ надорад, ҳеҷчи ягон камдии зиёдӣ надорад. Расамош гаштагиай муомила дорад дар назди мошин. Касе мехарад? рақами барои тамос 38 55 86 00 занг зада оиди мошин боз маълумот бигирем. Бародари азиз, бисёр аз касоне ки навораи моро тамошо кардастен, аз ҳамаи шумо хоҳиши бародарона дар рӯи экрани шумо мошин навро омагай. ҳаминҷа дароен беҳтарин мошинои канали нави мо дастгирӣ кинен. ай ҳаматон розием. То видеои баъдина худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. Бачаҳо азиз.